ҳамин подписатсия кардагӣ боши саудотеҷе тангиен воре яке пайдо мешава. Ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиё кору боро пешрафтисай зинда бошен. имрӯз 3 июни соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомонӣ. дар имрӯза видео бардруи азиз бо диққат мара гӯш кунед ки мада чирои кардагем ва чира гап мезанем. контейнери фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Хӯросон, ноҳияи Фархор, ноҳияи Рӯдакӣ, квартира аз он ҳастай дар шаҳри Норак, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Исор ва квартира аз он дигар ҳастай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки якомната квартира ҳастай 120 000 сомониш мега. бардуи ғарибон шумо метавонед ки якомната квартирара 963 000 рубл бихарен. ва дигар чизои арзонам ҳастай бардуи азиз. барои пешравии мо ҳам як дона лайки бепала ба ягон зубачиска бизанен ва касе дар канали мо меҳмонен подписаться кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ака тайёр бошен, мо видеоро сар мекунем бардуи азиз. ба ҳазур гӯш кунед ки ба ҳазур наушникоро бизанен, овозои ма баланд мерава шумода. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, пушти ҳукумат, доми 4 этажа. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр будай. ремонти квартира нав, замонавӣ ба дараҷаи олишай. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаб, садик, магазин, масҷид наздик будай. дӯстони азиз, хеле ки ана квартира десен ремонташ нав, ҳамаш тайёр. ана нархаш 178 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 178 000 сомонӣ. номерои телефони ака ҳастай, занг бизанен, қати ака маслиҳат кунед. эълона давом метем бардуи азиз. хонаи дешен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, тарафи Навобод, деҳоти Гулшан гуфтагиай. 8 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти хонаҳо евроремонт кардагӣ бардуи азиз. бо беғарзи мақсади дар хона, ана бо 3 дар хонаи дига ба веранташ фундаментош рехтагиай мега. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, на дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад хеле десен. ана гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, каҳдонхона, ҳелчаи мирғ, оғалам доштаи. мактаб, магазин, масҷид, балниса наздик будай. бардуи азиз, нархи хона 130 000 сомонӣ. ай сабабе ки залул мондагиам бардуи азиз, арзонаш кардагиам 130 000 сомон. маълумот чи дар бар экран нависагим, занг бизанен, маслиҳат кунед. дар ёдтон бигирен ки шумо канали Саудот Теҷера тамошо кардесен, форатон ки видеои ма шумо даврава подписатсия кунед. бардуи азиз, хонаи фасони хушрӯи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошин бозор, деҳаи ҳаёти нав, кӯчаи зурай. хонарам хонаи фасон. бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед. 3 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонташ падъабой тайёрай. масъалаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона 3 тарафш маҳкам кардагӣ, мактаб, балниса, магазин наздик будай. бардуи азиз, нархи хонара бо маслиҳат гуфтагиай. мақсад ки агар харидор бошӣ, мақсад ҳамин территорияда агар харидор бошӣ, занг мезанӣ, нархи хонара ҳамин бародар мепурсӣ.
дӯстони азиз, касе ки дар Россия қарор дорен, цена договорной. Ана чихеле ки гуфтам, ана дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши мошин бозор. Хай мисол маълумотша дар бари нависагиам, занг бизанед, қатъияка чахчах кине. Саудотиҷе бачаи ачкидор, яъне ки кароли габзан навора давом мета. Бардуи азиз, контейнери фурӯшӣ размери дарозиш 6 метрай. Дарунша бардуи азиз халаденӣ кардагиянд. Контейнерай дарунша халаденӣ кардагиянд. 20 градус бардуи азиз хунакӣ мекуна мега. Ягон қассоб бигира бовар ка бурд мекунада, мақсадами гов-мола дарунш дамона 20 градус хунакӣ. ё мисол метавонед ки барои ягон чи дигар бигирен, истифода барен. дӯстони азиз, адрес яъне ки суроға ноҳияи Рӯдакӣ, нарша гуфта ки 50 000 сомонӣ бугӯ. ина номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дора. Касе да контейнер дар корай, яъне ки дарунша халаденӣ кардагияй, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кинед. бардуи азиз, барои дастгирии мо як дона лайки бепла биҷиқем ва касе дар канали мо меҳмонед, подписатсия кинед, кае ки ман видео кардам шумода мерава. бардуи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ, лави раи Калонда. 5 сотиқ заминай гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатош сертификат қарор дора. як кам аз қим, як кам аз бардуи азиз шебен оварда рехтагиянд, сангам дора. хай мисол бардуи азиз, бо барои маълумоти бештар занг мезанен, ая пашкай срочни пулш дар кор бидай. Ана мара гуфта ки нарша 90 000 сомонӣ бугӯ. ина бардуи азиз 90 000 сомонӣ. беҳтарин нарх айда. ана номерои телефонуша занг бизанед, маслиҳат кинед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартирҳои фурӯшӣ. бо диққат ака гӯш кинед. квартире дешен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафи комбинатда. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додааги ки срочна дукомнатаи фурӯшӣ ана бо тамоми чиза чораш фурӯхта мешавад дар ана шаҳри Ҳисор, деҳаи комбинат. домои 5 этажа дар 1 этаж қарор дорад. дӯстони азиз, ҷош мисол ҷои хубай мега. ову свет мисол 24 соат бидай, ову свет барқиш 24 соат ҳастай. бардуи азиз, нархи квартира 190 000 сомонӣ. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кинед, барвақттар боша занг бизанед. ана нархиш мисол бо арзон мешидай. фақат числаи видеоро нигоҳ кинед, барвақттар боша занг бизанед. бисёре бардураи Россия тамошо мекунанд, мегӯянд ки акай Саудотиҷе худат баромадҳои зур мекунӣ, ягон квартираи арзон ай шаҳри Кӯлобмон. гуфтум гап нест бардураи азиз, мисол ай ки ҷое ки шумо дам дар корай, комментарияи ҳамин видеода сухан кинед. дӯстони азиз, квартира дар шаҳри Ҳисор, духонага дар 8 этаж қарор дорад, 42 квадрат, доми новостройка, квартира ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааги ки духонага ремонт кардагӣ мехариву медрой зиндагӣ мекунӣ. бардураи азиз, нархиш 180 000 сомонӣ. ина марҳамат. бо мегӯянд ки Саудотиҷе ту квартираи арзона мемонӣ. ина бешухӣ. касе ки пула ҷамъ кардагиен, метавонен ки ҳамин канали Саудотиҷе квартирара бихарен. хай форатон ҳамин Саудотиҷе дея ташкил кунем, бо зур мешава. бародаро, пашкое ки шумо дар ғарибӣ қарор дорем, бовар ки дилам ганда месӯза, фақат хонаҳои арзон барои шуморо кофта меёбам. ина як квартираи арзон ёфтам, дӯстони азиз, квадрат камтар бидай, хай мисол касе хоҳишмандем бихарен. квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 13 метри квадратияй. доми новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагӣ, бо диққат гӯш кинед. пеши бозори деҳқон, ноҳияи Фирдавсӣ дар мисол дохил мешавад, кӯчаи Сомон. бардуи азиз, соколни домай мега. ана хонаи як хонага, дӯстони азиз, чихеле гуфтум, дар 4 этаж, 13 метри квадратӣ. нархи квартира 120 000 сомонӣ. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кинед, барвақттар боша занг бизанед, маслиҳат кинед. ханам хеле бачаёча, ба ҳазур ба фикрам тамошо кардем видеои Саудотиҷера, яъне ки канали бачаи ачкидора.
бардуи азиз, ин саудотиҷа ҳами хелаи кароли ютуба гапзан шайда охи. агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, метавонен ки инами номерои дестем бардуи азиз дар WhatsApp ширӯъ кунен. ин рақамҳо мақсад хомӯш кардагия, фақат ана яъне ки киштагия номеро фақат WhatsApp-аш кор мекунад. метавонен ки через WhatsApp рӯй кунен. мо барои харидоро дар видеои оянда хай рекламаро дидесен охи, рекламаҳои киногиш мекунем ки ягон харидорам набоша, харидор шавада. бардуи азиз, гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва видеоя дударака ёнен шароитотон боша, ягон сум, ягон рубл ёрдамаш кунен. хаяка дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дигар илоҷиш наштия, дидан ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш аз зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.